4 май сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Данғара бо рафти бунёди фабрикаи паррандапарварӣ ва ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил шинос шуданд. Фабрикаи паррандапарварӣ дар деҳоти Себистон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ бо иқтидори 2 млн 300 000 сарпарранда дар як сол дар масоҳати 23,175 гектар замин бунёд карда мешавад. То имрӯз 80% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шуда, васлу насби таҷҳизот оғоз гардидааст. масъулон нақша доранд ки иншоотро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талабот сохта ба истифода супоранд. татбиқи барномаву стратегия, имтиёз ва фароҳам овардани имкони мусоиди соҳибкорӣ ба рушди бахши хусусӣ ва ба бунёди иншооти муосири соҳаи паррандапарварӣ замина гузошт. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо талаботи сокинон зина ба зина қонеъ гардонида мешавад. маҷмӯаи насоҷии ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил ки дар деҳоти Корези ноҳия ҷойгир мебошад, аз лиҳози иқтидори истеҳсолию технологӣ дар Осиёи Марказӣ беназир буда, дар ҳамкорӣ бо сармоягузорону мутахассисони Ҷумҳурии Мардумии Чин бунёд карда шуда истодааст. барои рақобатпазир гаштани маҳсулоти истеҳсолӣ, муосиртарин технологияи коркарди пахта ва тавлиди маҳсулот аз ширкатҳои бонуфузи Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Италия, Швейтсария, Олмон ва Чин оварда шудааст. марҳилаи аввали маҷмӯаи насоҷии ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил бо иқтидори коркарди 10 000 тонна нахи пахта моҳи августи соли 2016 ба истифода дода шуд. марҳилаи дуюми он соли 2018 бо иқтидори истеҳсолии наздик ба 15 000 тонна коркарди саноатии нахи пахта ва истеҳсоли 12 000 тонна ришта дар як сол мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар маҷмӯъ иқтидори истеҳсолии иншоот коркарди қариб 25 000 тонна нахи пахта дар як сол буда, соли 2018 ба бунёди 3 корхонаи нав аз қабили корхонаи истеҳсоли ришта бо иқтидори коркарди 25 000 тонна нахи пахта дар як сол, ранггубор ва истеҳсоли мато оғоз бахшида шуд. лоиҳаи сохтмони марҳилаи навбатӣ дорои 4 даври пурраи коркарди пахта буда, дар он истеҳсолоти ресандагӣ, бофандагӣ, ранггуборкунӣ ва дузандагӣ пешбинӣ гардидааст. дар идома дар ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил машварати корӣ баргузор гардида, равнақ бахшидани корҳои сохтмонӣ ва дар муҳлати муайяншуда сохта ба истифода супоридани иншоот зарур шуморида шуд. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Фархор майдончаи варзиширо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, аз фаъолияти иншооти соҳаи саноат ва корҳои ободониву бунёдкорӣ дар ҳудуди ноҳия дидан карданд. майдончаи варзишӣ дар деҳаи Тоҷикистони деҳоти Ғайрат бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Раъногул Маҳмудова бунёд карда шудааст. корҳои сохтмонӣ соли 2020 оғоз шуда, иншоот дар муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд карда шудааст. сохта мавриди истифода қарор додани иншоот дар баробари фароҳам сохтани имкони мусоиди ба варзиш машғул гардидани сокинон, ҳамзамон 2 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ба рушди соҳа замина гузошта, дар як муддати кӯтоҳ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат садҳо иншооти варзишӣ бунёд шуда, бо ин васила барои солимӣ ва аз беҳудагардию амалҳои ношоиста дур гардидани сокинон замина гузошта шуд. имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳия корҳои сохтмонӣ дар як қатор иншоот, аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5 дар деҳаи Шаҳртепаи деҳоти Ватан идома дорад. иншоот дорои 34 синфхона буда, барои ба таълим фаро гирифтани 620 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ шудааст. фармоишгари қасри фарҳанги дуошона дар деҳоти хуррамзамини деҳоти Фархор, филиали сохтмони асосии вилояти Хаттон дар минтақаи Кулоб, пудратчи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Консол ва лоиҳакаш, ташкилоти лоиҳакашии корхонаи воҳиди давлатӣ, пажӯҳишгоҳи илмию тадқиқотии сохтмон ва меъмории шаҳри Душанбе мебошад. фабрикаи ресандагии Адолат дар деҳоти Зафари ноҳия дар майдони 4 гектар замин бо иқтидори коркарди 4 000 тонна нахи пахта дар як сол бунёд карда шудааст. корҳои сохтмонӣ моҳи январи соли 2015 оғоз гардида, васли конструксияи металлӣ, таҷҳизоти ҳавокашӣ ва ҳавотозакунӣ, насби шифти коргоҳ пурра ба анҷом расонида шуда, дастгоҳу таҷҳизоти лозима низ дастрас карда шудааст. طبق جدول تصدیق شده سیکل رساندگی ماه اکتبر سال 2015 سیکل بافندگی ماه دکبر سال 2017 و سیکل رنگوبارکنی سال 2020 و سیکل دوزندگی ماه مارس سال 2021 باید به استفاده داده میشد. новобаста аз корҳои анҷом додашуда бо сабаби пайдо накардани сармоя ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ иншоот ба фаъолият оғоз накард.
вобаста ба ин сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуданд ки барои пайдо намудани сармояи мустақим ва дигар масъалаҳои зарурӣ ҳарчи зудтар чораҳои таъхирнопазирро амалӣ созанд. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншоот барои 120 нафар ҷойи кори доимӣ фароҳам оварда мешавад. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи фархор дар доираи ҷашнҳои миллӣ сохтмон ва навсозии 470 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз 421 иншоот сохта ба истифода дода шуда, дар дигар иншоот корҳо бо суръат ҷараён дорад. дар идома сарвазири мамлакат бо ҷараёни татбиқ ва навсозии пойгоҳи обкашии рақами 1 мавзеи уртабуз шинос шуд. таҷдиду барқарорсозии дастгоҳҳои пойгоҳи обкашии мавзеи уртабуз дар доираи лоиҳаи идоракунии захираҳои об дар ҳавзаҳои дарёи панҷи агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дорад. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ маркази хизматрасонии тиббӣ ва толори машқу тамринро ба истифода супорида бо рафти бунёди иншооти ҷашнӣ ва фаъолияти хоҷагиҳои кишоварзӣ шинос шуданд. бинои маркази хизматрасонии тиббӣ ва толори машқу тамрин дар маркази ноҳия шаҳраки Москва ҷойгир буда бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ Шариф Маҳмудов бо сифати баланд ва шаклу услуби хоси меъморӣ сохта шудааст. иншоот дуошиёна буда дар ошиёнаи якум дорухона ва толори обутоби бадан, дар ошиёнаи дуюм ҳуҷраҳо барои муолиҷа ва табобат ҷойгир мебошад. бо мавриди истифода қарор додани иншоот 12 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. барои табобат ва муолиҷаи сокинон мутахассисони варзида ва соҳибкасб ба кор ҷалб карда шуда муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ дастрас карда шудааст. боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳия солҳои 50-уми асри гузашта бунёд гардида буд. бо гузашти солҳои тӯлонӣ ҳолати таъмиру навсозӣ ба миён омада, бо ин мақсад соҳибкорони ноҳия иқдом гирифтанд ки иншоотро дар доираи ҷашнҳои миллӣ сохта ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намоянд. корҳои сохтмонӣ нимаи дуюми соли 2020 оғоз гардида, айни ҳол тадбирҳои ободонӣ бо суръат идома дорад. инчунин дар дохили боғ бунёди майдончаи истироҳатию фароғатии кӯдакона дар масоҳати 1.7 гектар, барои футбол, волейбол ва баскетбол 2 майдончаи варзишӣ ва амфитеатр бо 2000 ҷойи нишаст ба нақша гирифта шудааст. дар доираи саноати кунунӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ дар деҳаи гулистони деҳоти меҳнатобод бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ корхонаи истеҳсоли намаки ошӣ бунёд карда шудааст. дар иншоот 27 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор фаро гирифта шудаанд. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмон ва навсозии 242 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз 239 тои он сохта ба истифода супорида шуда, бунёди иншооти дигар ҷараён дорад. масъулон нақша доранд ки то охири соли 2021 боз беш аз 60 иншооти иловагӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. ҳамчунин сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо рафти истифодаи мақсадноки замин, парвариш ва нигоҳубини маҳсулоти кишоварзӣ дар қитъаи намоишии деҳоти Қаҳрамон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Московскӣ шинос шуданд. дар қитъаи намоишӣ майдони умумии заминҳои корам 20 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин дар 10.5 гектар пахта, 1.5 гектар помидор, 0.60 гектар бодиринг, 0.85 гектар қаламфур ва қаламфури булғорӣ, 2.55 гектар полезӣ, 5.20 гектар гандум, 0.75 гектар дигар зироаткиш намуда дар майдони 0.60 гектар 15 гармхона ташкил карда шудааст. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ 13318 гектар замини корам мавҷуд мебошад ки аз ин 11825 гектарашро заминҳои обӣ ташкил медиҳад. майдони боғ 1286 гектар ва ток 46 гектар буда, танҳо соли ҷорӣ 28 гектар ток барқарор карда шуда, 10 гектар токзори нав бунёд карда шуд. майдони гармхонаҳои доимӣ амалкунанда 0.46 гектар ва мавсимӣ 7.22 гектарро дар бар мегирад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Московскӣ дар ихтиёри худ 56 гектар замини обӣ дорад ки аз ин 8 гектарашро боғи мевадиҳанда ва 22 гектарашро токзор ташкил медиҳад. дар баробари ин ҷамъияти мазкур барқароркунӣ 13 гектар токзори дигарро ба роҳ мондааст. ҳамзамон имрӯзҳо дар 2 гектар барои парвариши зироат ва ниҳолони ситрусӣ бунёди 2 гармхонаи доимӣ амалкунанда ҷараён дорад. дар идома сарвазири мамлакат бо ҷараёни корҳои тозакунии маҷрои дарёи Панҷ ва соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили дарё шинос шуданд. бо мақсади пешгирии хавфи обхезӣ ва таъмини хоҷагиҳо бо оби полезӣ ҳамасола дар соҳили дарёи Панҷ аз ҷониби муассисаи давлатии канали Чӯбек корҳои тозакунии маҷрои дарё ва соҳилмустаҳкамкунӣ ба роҳ монда мешавад.
масофаи соҳили дарёи Панҷ дар ҳудуди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ 25 километрро дар бар мегирад. Сарвазири мамлакат аснои шиносоии масъулонро вазифадор намуданд, ки дар ин самт аз тамоми имконоти мавҷуда мақсаднок истифода карда баҳри пешгирии хавфи обхезӣ ҳамаҷониба омода гарданд.